Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ина пажарка, тарафи пажарка даем. Якм дарвоза. Марамад якм дарвоза ворид мегардем. Магазини 50 сомона рафтестем. Бисёриҳо буфои 50 сомара мепурсанд нуқтаи савдоша. Диден якм дарвоза ки рафтем, дасти чап духтаро, мана дасти чап мегардем. Дуюм қатор. Ина вақти дарвозада ворид мегардед, ряди ростакиш якм ряд ҳисоб меша. Анаи дуюм ряд. Марамад магазини 50 сомона. Ҳама намуди обуфо 50 сомонан. Нигоҳ кунед. Ина духтарако магазини 50 сомона омадам. Мувофиқи хоҳиши бисёре аз шумо. Духтарако ҳамаш 50 сомона. Чӣ намуд пойафзоле мебинен? 50 сомон. Бозори Корвон, тарафи пажарка. Духтаро якм дарвоза, дасти чап духтаро якм қатор мешава. дуюм қатор ряди ростакӣ небуд, дасти чап мегарден, дуюм қатор мешава. Хулоса духтаро инамҷа чизе мебинен пойафзоло ҳамаш 50 сомон. бовар мекунед? Нигоҳ кунед чӣ хушрӯй. 50 сомон. Иҷода макасимка, сапошки, уги, бочиай, кросовки, ҳама чӣ меёбен охир. Нигоҳ кунед. туфли, шлёпка, ҳамаш 50 сомон. Тамошобинони азиз, ина марамад касе хоҳишмандай ҳатман омадаи пеш бинен. Касоне ки имконияти омадан надоранд, рақамашон аст дар рӯи экран, нависен, доставкатон мекунанд. Мана нигоҳ кунед. Ҳамаш хушрӯй борошон арзон, айҳо зибома ҷудо ҷудо, ҳама инора аз наздик абзор мекунам. Иқаша бинен. Иқаугичой новинкаи фасон омадай духтаро 50 сомон. бовар мекунен. ҳамқа хушрӯчаан ки ина ай бо сафедчама, сафедчам хушрӯай. Мана 50 сомон. беҳад нархи дастрас. марҳамат ина сафедш ҳастай 50 сомон. баъд анаи моделако омадай. аз ин чанд та расветка омадагай мехдора кандиден 50 сомон. иша бинен охи чӣ хушрӯай. 50 сомон духтаро. анами нуқтаи савдода чизе ки мебинен. мана ёшам ҳастай 50 сомон. ира бинен ва ира бинен чӣ необычничай. 50 сомон духтаро. доставка доранд. ина касоне ки имконияти омадан надоранд, бинависен хичон шумода доставка мекунанд. ина мудора бинен новинкора диден духтаро. аз ин чанд та расветка будай диден 50 сомони. иҷода полсапошки, сапошки ҳама намудаш ҳаст 50 сомон. бозори Корвонай, тарафи пажарка, дасти чап, дуюм қатор. марамат рақамашон аст дар рӯи экран. бо касе ки суроғара нафаҳмид ё ки доставка хост, нависен, чон шумода доставка мекунанд. ина меоям 50 сомон. мана марамат касе уги гир буд, пойафзол гир буд, нависеншона доставка доранд ё биёен. инами хел угичаҳои фасон овардаган 50 сомонӣ. инаи моделакоям хушрӯай. ина мехдораки фасон 50 сомон. ва духтарако нигоҳ кунен чихел хушрӯ. пойафзолои зимистона омадай, кросовкиҳои фасони зимни омадай. ина мехдораки хушрӯ 50 сомон. бовар мекунен 50 сомон. ина ин намудошам ҳастай 50 сомон. ина кадомешам мегирен. инами нуқтаи савдода бори новинкаяй 50 сомонӣ. иша бинен ҳамаи ҳамино мехдора на бори зимистона омадагай 50 сомонӣ. баъд анаи моделора бинен духтаро. ва ира бинен баландак мепурсанд. диден баланди хушрӯи падошуш 50 сомон. ина марҳамат хоҳишмандош серишама, сериш бо фасони бад будай. касоне ки имконияти омадан надоранд, нависен, доставкатон мекунанд. а касе омаданияй биёен духтаро. бозори Корвон аиҷа и тарафа бинен чӣ хел интихоб бисёрай. бозори Корвон, тарафи пажарка, якм дарвоза, дасти чап, дуюм қатор. марҳамат инамҷа ҳар он чизе ки мебинен пойафзоло 50 сомонӣ шидагиянд. ина биёен тамошо кунен, харидорӣ кунен духтарако бо нархҳои хубу дастрас. новинкара бинен духтарако 50 сомон. марҳамат ина каседа дар корай. инам хе сапагиҳои хушрӯ омадагиай 50 сомонӣ. ҳоз дига моделошам ма шумода нишон медиҳам. метавонен дархост кунен, доставка доранд. ана касоне ки имконияти омадан доранд, биёен духтаро. бозори Корвонай ҷа штукишаден 50 сомон. бозори Корвонай, тарафи пажарка, якм дарвоза, дасти чап, дуюм қатор. ина обуфакои новинкаи фасон омадай 50 сомон. 50 сомон. инаи моделшам 50 сомон. хулас инами нуқтаи савдода чизе ки мебинен 50 сомонияй. мана
ана духтаракон новинкаи фасон омадай 50 сомон. ина версияи новинка 50 сомони. ҳозиҷада дига моделош ҳам аст. ман шумода нишон медиҳам. марамат касседа дар корай ҳатман биёен бовар кунед. нархошон беҳтарина ин нуқтаи савдора. ина обувгир бошен 50 сомони. марамат диден чӣ хушрӯай 50 сомон. баданаи моделаш ҳастай. ина иш бо кӯтоҳтаракай диден чӣ хушрӯ баландак фасонак 50 сомон. бозори корвон тарафи пажарка духтаро дасти чап якм дарвоза дасти чап дуюм қатор мешава. касе ки имконияти омадан надора нависен хучун шумода доставка мекунанд. нигоҳ кунен интихоба бинен чихо бисёра интихобшон ҳамаи ҳамино 50 сомониай. манаи қисман бинен духтаро чихо хушрӯан ҳамаш 50 сомони. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. хушругиша бинен духтаро 50 сомон. ина бори новинка омадагай 50 сомон. ина ози бо дига цвечам ҳастам қафасонча нигоҳ кунен 50 сомон гарма как хушрувак. ина каседа дар кора ина моделакора бинен борои нав омадай 50 сомони. бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза ряди ростаки биёен 471 контейнер. марҳамат духтаро ҳар он чизе ки дар ин нуқтаи савдо мебинен ҳамаша 50 сомони кардаги на. ина нигоҳ кунен макай симко ҳастай лодочка ҳама чи ҳаст. хулас туфли сапаги чизе ки мегирен 50 сомон духтараку. марҳамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар. ям 50 сомон. ина якёям 50 сомони духтаро. ина чизе ки дар корайтона бинависен шуна духтаро 50 сомон шудагай. ин сапагиҳои хушрӯ омадаи духтаро нигоҳ кунен. нархошон 50 сомон. нигоҳ кунен ҳамаи ҳами 50 сомон шудагай духтаро. марамат кадомеш дар корай метавонен биёен. бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза ряди ростаки. ина 471 контейнер мешава. ряди ростаки нигоҳ кунен. ина мино ҳамаш бори навай диден чихо интихоб васеъ ҳамаш мех дора ки хушрӯ 50 сомон кардагиян. ина биёен духтаро бо хучонкатӣ ҳамсӯҳбат шавен бинен пӯшен харидорӣ кунен. касоне ки омадан наметонанд нависен ино хучон шумода доставка мекунанд. ина интихоба бинен охи чихо басеяй. мана дар анамин дарвозаи пажарка ма ду нуқтаи савдора шумода тавсия метиҳем ки магазиношон ҳамаш борошон 50 сомонай. якча навор гирифтум аллакай и дуюмшай. мана 471 контейнер якм дарвозаи корвон ряди ростаки 471 контейнерда анамино ҳамаш 50 сомони шудагай. ҳатман омада тамошо кунед духтаро.